ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшои союф. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. барои шумо билети арзон дар кор бошад. барои шумо номрои болои экранро тавсия медиҳам ки шумо метавонед занг зада барои худ билети арзон дастрас намоед. ҳам инчунин дар ватсап, имо, вайбери мо дархост намуда билети худро дастрас намоед тариқи телефон. ва имрӯз як қиссаро мехоҳам пешкаши шумо гардонам. хеле қиссаи ҷолиб аст ки як шунавандаи мо, як мухлиси ҳамешагии мо пешниҳоди мо кардан. мехоҳам ба гӯши шумо расонам. ина қиссаро ман мехонам, шумо гӯш кунед. оташи ҳаётсӯзони ишқ. духтар дар донишгоҳ дӯстдоштаашро дида пеши вай рафт. салом гуфт ва ҳамон лаҳза аз оне ки пеши дӯстдоштааш рафт пушаймон шуд. ҷавон танҳо не бо рафиқонаш буд ки каме ақиб монд. ақиб монда уф хайр ана салом баъд чӣ? ба ғурғур даромад ҷавон. ҳеҷ чӣ не гуфт духтар ва чашмонаш аз ашк якбора нам шуданд. эй илтимос боз гирьяро сар накун. ман туро нафаҳмидам. маро ҳеҷ кас намефаҳмад. эй бас акнун чизе буд ҳамаш гузашт. гуфтам ку ба қарибӣ зан мегирам. чӣ ман ба ту ягон бор гуфта будам ки туро мегирам? ҷавон дар ҳақиқат инро ваъда дода буд. лекин духтар намехост пеши рафиқонаш шармашро орад. барои ҳамин не гуфта ҷавоб дод. ман ҳайрони духтарони имрӯза. бо ханда гуфт яке аз ошноҳои ҷавоне ки каме дуртар истода буд. ба гуфтугӯ онҳо гӯш медод. ҳамин шумо изо намекашед? худатон аз пушти бачаҳо медавед. айб аст. бачаҳо тарафи духтар бо ханда менигаристанд. духтарак бо сари хам меистод. росташро гӯям дар ҷонам задӣ гуфта маҳбуби дилаш. намедонам ки чӣ хел аз ту халос шавам. мебахшӣ? узр хост духтар бо овози пасти ларзон. ман туро ташвиш доданӣ набудам. хайр диди уро шуд акнун рав. мо кор дорем. ба байнашон даромад боз ҳамон бача. рафтем ҷураҳояш вайро бо худ кашида бурданд. яке онҳо вақти гузаштан аз поён то болои духтар аз назар гузаронда ба ошнояш гуфт. арӯсат бад набудааст. уро ба ман туғрӣ намекунӣ? марҳамат хандида ҷавоб дод ҷавон. ҳамин аз худат. духтар инро шунида гашта зуд аз он ҷо рафт. аз ақиб садои хандаи бачаҳо ба гӯшаш мерасид. вале вай мегирист. вуҷудаш аз алам месӯхт. ашк пеши чашмонашро гирифта роҳашро надида мерафт. чанд бор пешпоӣ хурд. роҳгузарон бо ҳайрати кунҷкобӣ ба вай менигаристанд. духтар рафта вай паси дарахте гузашта нишаст то ки касе набинадаш ва инони гирьяро озод кард. охир вай уро дӯст медошт. дӯст замоне буд ки ин ҷавон аз бари ӯ дур намерафт. қасами ишқ нахӯрад ҳам чунон ба ӯ нигоҳ мекард гирдаш чарх мезад ки духтар бегап ҳам ба муҳаббаташ бовар мекард. тарбияаш ӯро намемонд ки бо касе муносибати ошиқона дошта бошад. аммо охир дили ӯ ҳам аз санг набуд ку. меҳраш ба ин ҷавон рӯз то рӯз зиёд мешуд ва ниҳоят ба дараҷае расид ки бе ӯ бесабру тоқат мешуд. мехост ки ҳар дақиқаю соат ӯро бинад, овозашро шунавад. бача ҳам ниҳоят ба ӯ изҳори ишқ кард. баъд бӯсаи аввалин буд ки мағзааш то ҳол аз ёди духтар нарафтааст. ӯ мефаҳмад ки набояд ин хел рафтор кунад. медонист ки агар ака ва падараш фаҳмад сахт ба ғазаб меояд. аммо қуввати аз ин ишқ даст кашиданро надошт. то ошиқ нашуд тасаввур ҳам намекард ки муҳаббат ин қадар болаззат ва ҳамзамон дардовар аст.
гоҳ ба одам роҳат оромиш мебахшаду гоҳе дигар ӯро гӯё ба оташи тафсон меандозад. ҳам хандаатро бисёр мекунаду ҳам гирьяатро. Кист боз ки мисли ошиқ зиёд гираду хандад? танҳо девонаҳо беҳуда ошиқро девона намегӯянд. ҳиссиёт форам буд, вале бо худ мушкилиҳое меовард. чӣ гуна будани ин мушкилиҳоро вай хусусан аз вақте ки фаҳмид ки рафтори дӯстдоштааш тағйир ёфт. маҷнун ба худ духтари дигарро ёфта буд ва лайлиашро фаромӯш мекард. чанде пеш вай аз духтар талаб намуд: ман зан мегирам, дигар на телефон куну на пешам биё. вале вай наметавонист ки ақаллан як бори дигар ӯро набинад. кош пешаш намеомадаму ин таъхирро аз сар намегузарондам, гириста мегуфт духтар. дар дил баъди вохӯрии он рӯза чанд вақт пас ҷавон дар ҳақиқат зан гирифт. зиндагӣ ба назари Лайлӣ ба охир расид. муҳаббат барои духтар дигар будасту барои писар дигар. вай ба донишгоҳ меомад, дар дарсҳо мешишт, ба саволҳои устод ҳамсабақонаш чизе ҷавоб медод, вале гоҳ худаш ҳам намефаҳмид ки чӣ мегӯяд. намехандид, на аз чизе ба завқ меомад. танҳо вақте ки касе номи маҷнунро мегирифт, чашмони духтар лаҳзае медурахшиданд. вай ӯро ёд мекарду барояш ашк мерехт. лек умедашро аз ӯ аз муносибати хуши дӯстдоштааш акнун канда буд. аммо баъди чанде ба ногаҳ маҷнунро, ки мактаби олиро хатм карда рафта буд, дар таги дарвозаи донишгоҳ дид. ту метавонӣ бо ман каме гап занӣ? пурсид ҷавон, ки бениҳоят ғамгин менамуд. албатта, зуд розӣ шуд духтар. чашмони ӯ аз шодӣ дидор медурахшиданд. вай ба ӯ дар як лаҳза ҳамаи он озори ранҷҳояшро бахшида тайёр буд боз қабулаш кунад, болои дида шинонда тоҷи сар гардонад. бача ба ӯ аз зиндагиаш шикоят кард. гуфт ки занаш ӯро тамоман намефаҳмад, модараш ҳам занашро қабул надорад. духтар бошад намедонист ки барои таскини додани азизи дилаш чӣ коре кунад. дасташро дошта сила мекард, бардориаш менамуд. маро мебахшӣ, туро хафа кардам. ба чашмони ӯ нанигариста оҳ кашид маҷнун. ба қадрат нарасидам, барои ҳамин худо ба ман ин хел зан дод. кошки туро мегирифтам. ҳамон вақт ин суханҳо мисли малҳаме буданд барои дили афгори духтар. лайлӣ ашкашро дошта натавониста сарашро боз хам кард. маҷнун сари ӯро бардошта ногаҳ чашмони намашро бусид ва аз дидаҳои худаш ҳам ашки ҳасрат рехт. аз байн якчанд моҳ гузашт ки тӯли онҳо ду дилдода пинҳонӣ аз дигарон қариб ҳар рӯз вомехӯрданд. лайлӣ аз нав хушбахт менамуд. вай мисли гуле буд ки аз сармои зимистон вораста акнун боз сар баровард, шукуфон мешуд. ҷавон ба ӯ мегуфт ки ҷудо шуда ӯро ба занӣ мегирад, вале ба ногаҳ рӯзе шунидам Лайлӣ ҳомиладор аст. ин овоза зуд паҳн гашт. занҳои духтардор ва худи духтарҳо гиребони тавба меқапиданд. охир Лайлӣ шавҳар надошт. дар ниҳоят кор аз аҳволи ӯ аҳли хонаводаашон ҳам бохабар шуд. падару акааш ӯро заданд ва духтар аз ғазаби онҳо халосӣ ҷуста ба кӯча гурехт. бори охирин ӯро дар таги хонаи маҷнун диданд. маҷнуне ки ба ин ном намеарзад. вай аз ишқи духтар истифода бурда ӯро ҳомила карда буд. аммо баъд гуфт ки наметавонад ӯро ба занӣ гирад. хона надорад ки туро барам. гуфт ба очам чӣ мегӯям.
лаҳзае ҳам фикр накард, ки Лайлӣ ба падару модараш чӣ мегӯяд. Ӯ зан буд, барояш душвортар буд. Охир одаме, ки дӯсташ медорад, роҳашро меёбад. Аммо Маҷнун гулро канда аз бӯяш баҳра гирифт ва дигар барои он гул шуда ба худаш мушкилӣ намехост. Вай Лайлиро танҳо монд. Мегӯянд, ки дар шаби охирон зиндагиаш Лайлӣ ба таги тирезаи Маҷнун омада буд. Мумкин бо ӯ хаёлан хайрухуш мекард. Субҳ надамида буд, ки ӯ ин оламро бо хоҳиши худ падруд гуфт. Маҷнун бошад, ҳоло ҳам бо сари баланд мегардаду мегӯяд, ки Лайлӣ аз вай ҳомиладор набуд ва умуман онҳо алоқа надоштанд. Кай парвои ӯро дорад, фақат худашро ҳимоят мекунад. дӯстони азиз, инак ин қиссаи мо ҳам ба поён расид. ҳатман фикри худро дар комментария нависен, обуна шавен, лайк монен дар видео. барои дастгириятон миннатдорам. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.